салом дӯстони азиз, дӯстдорони варзиш ва нафароне ки ҳамеша ютуб канали дунёи варзишро пайгир ҳастеду ҳамеша барномаҳои моро аз ин ютуб канал тамошо мекунед. барномаи чеҳраҳои варзишро пешниҳодатон мегардонем ва меҳмони имрӯзаи барномаи мо ҳастанд чемпиони ҷаҳон аз риштаи гӯштини қазақ-кураш, ҷоизадори чемпионати ҷаҳон оид ба кураш, инчунин ғолиби чорумин мусобиқаи ҷоми раиси шаҳри Душанбе оид ба гӯштини миллӣ ки дар соли 2023 баргузор гардид, Наврӯз Каримзод. Наврӯзро ба барнома хушомадед мегӯем ва дар барнома атрофи кору пайкору фаъолияти Наврӯз дар риштаи гӯштин суҳбат хоҳем кард. шумо метавонед дар идомаи барнома ҷолибиятҳо ва он ҳама ногуфтаҳои Наврӯзро дар ин барнома шунавед. Сараввал Наврӯз шуморо ба барнома хушомадед мегӯем ва дар оғози барнома мехоҳем ки иброз дошта бошед ки чӣ гуна шумо ба варзиш пайвастед, шуру шавқи варзиш чӣ гуна ба дили шумо роҳ ёфт ва чӣ гуна то ба ин марҳилаҳо расидед. аввалан саломи худро ба ҳама мухлисони гӯштин мерасонам ва баъдан ташаккури зиёд мегӯям ба шумо ки имрӯз маро қадр кардед, ба барномаатон файрод кардед ва гуфтанӣ ҳастам ки зиёда аз 15 сол аст ки дар риштаи гӯштини зудо машқу тамрин мекунам ва дар ин зиёда аз 15 сол натиҷаҳои баландро аз гӯштини қазоқкураш ва кураш боз гӯштини миллӣ ба даст овардам ва боз гуфтаниям ки дар оянда боз натиҷаҳои баланд моро интизор аст. Машқҳоро бисёр мекунем ки парчами давлатро баланд бардорем. Наврӯз, мо мехоҳем ба шунавандагони мо фаҳмо бошад ва шунавандагони мо дарк кунанд ки шумо чӣ гуна роҳ овардед ба варзиш, чӣ гуна шуру шавқи гӯштин ба дили шумо ҷой ёфт. Ман аз хурдӣ яъне сабаби асосии ин ҳамон Парвиз ва Фаррух Собиров яъне тавоям мебошанд ки аз хурдӣ онҳоро тамошо мекардам, ба мусобиқотҳои онҳо мерафтам ва аз ҳамонҷо ба ман яъне ин гӯштин завқманд шуд ва рӯзе буд ба модарам гуфтам ки яъне тавоямро гӯяд маро ба зал барад ва он рӯзам шуд соли 2008 буд. Манро Фаррух Собиров ки ҳозир устодам аст ба яъне манеж ба устод Суроб Бозоров бурд. тӯли 5 сол дар устод Суроб Бозоров машқ кардам ва баъдан соли 2013 ки клуби варзиши Парвиз Собиров кушода шуд, онҷо рафта дар таҳти роҳбарии Фаррух ва Парвиз Собировҳо тамрин кардам. яъне сарчашма мегирад анамин ба варзиш пайвастани шумо аз анамоне ки шумо дар оилаи варзишгарон ба воя расидед ва ҳамин хотир роҳ овардед ба гӯштин ва шуру шавқи гӯштин ба дили шумо ҷой ёфт. аввалин мусобиқае ки шумо иштирок доштед дар куҷо буд ва чӣ гуна баргузор шуд, бо кадом натиҷа дар хотиратон ҳаст? Албатта ки чунки агар садҳо мусобиқаҳои ҳам дохила ва ҳам беруна варзишгар иштирок намояд, ҳеҷ гоҳ аввалин рақобате ки ӯ ба гиле мебарояд аз хотираш намебарояд. Бале, аввалин мусобиқати ман ҳамин соли 2008 баъд аз 1 моҳ сар кардани машқам буд, яъне нав машқро сар карда будам. вазнам 35 килограмм буд, дар вазни 38 килограмм баромад кардам. баъдан аввалин ҳарифи худро бо ипон мағлуб кардам ва дар дуввумин ҳарифи худ мағлуб шудам. яъне ки аввалин рақобати шумо буд дар куштин. Наврӯз, чун дар боло зикр кардем ки шумо дар бештари мусобиқаҳои сатҳи ҳам дохилӣ ва ҳам дар байналмилалӣ иштирок намудаед ба монанди чемпионати ҷаҳон оид ба қазақ-кураш, чемпиони ҷаҳон оид ба кураш, инчунин мусобиқаи байналмилалие ки дар соли 2023 дар қасри теннис ва маҷмӯи обии шаҳри Душанбе баргузор шуд ва шумо хушбахтона медали тиллоро дар вазни то 71 килограмм ба даст овардед ва мехоҳем атрофи анамин рақобатҳое ки шумо дар чемпионати ҷаҳон оид ба қазақ-кураш, инчунин дар ҷоми раиси шаҳри Душанбе оид ба гӯштини миллӣ ҳунарнамоӣ кардед каме суҳбат дошта бошем ва мехоҳем ки атрофи мусобиқае ки навакак дар анамин пойтахти мо
در شهر دوشنبه برگزار شد کمی صحبت داشته باشیم. ما از گشتین ملی 3 گشتین بین المللی گذراندیم در سطح بلند. بله. اون وقت گشتین ملی بین المللی نشد، یعنی تصدیق نشد که گشتین ملی بین. و این سال که تصدیق شد خوشبختانه گشتین ملی بین المللی گشت. این سال زیاده از 30 دولت اشتراک کرد، در سطح بلند گذشت. ورزشکارانی خیلی هم خوب گویم یکون نامرها آمده بودند از جمهوری اسلامی ایران، از جمهوری ازبکستان، از فدراسیون روسیه، از قزاقستان، گرجستان. بله. پهلوان‌های خیلی هم خوب آمده بودند و من خوشبختانه در وزن 71 کیلوگرم توانستم صدر جای اول گردم. با 3 حریف خود دست بالا شدم. اولین حریفی من از فدراسیون روسیه بود. و 2 ورزشگر از همین جمهوری تاجیکستان بودم. باز ما امسال چمپیونات آسیا آید و گشتین ملی داریم، چمپیونات جهان و با 2 مسابقه دیگر مسابقه بین المللی داریم و باز در آنها نیز میخواهم که پرچم عزیزمان را بلند بردارم. نوروز در همین مسابقه که ذکر نمودید و 3 رقابتی که شما تو به دور نهایی داشتید برای شما مشکل ترینش کدامین به حساب میرفت؟ مشکل ترینش خیلی گویم هر یک رقابت مشکل است، ولی از همه مشکل در ورزشگر همین بخوری فینالی می باشد. در همه نمودی ورزش این بخوری فینالی خودش مشکل است، یعنی حرکت میکنی که سزاوار جای اول گردی. برای همین بخوری فینالی همه وقت برای ورزشگر مشکل می باشد. All
representative of Islamic Republic Iran, Muhammad Mohammadi, with representative from Uzbekistan, Aslambek Tojiyev. боло гуфтем ки шумо инчунин дар мусобиқаҳои берун аз кишвар ба монанди гран-прию гран-сламҳо ҳам иштирок кардаед ва дар гӯштини қазақкураш чемпиони ҷаҳон ва дар соли 2022 дар гӯштини кураш ҷоизадори ин мусобиқа гаштаед. мехоҳем атрофи ҳамин мусобиқаи қазақкураш ки унвони қаҳрамониро дар кишвари қазоқистон ба даст овардед каме ёдовар шавед ва мо суҳбатро боз идома хоҳем дод. соли 2019 буд аввалин мусобиқаи ман аз гӯштини тарзи қазоқкураш дар гран-при буд ки ман дар он ҷо рафтам дар аввалин рақиби худ мағлуб шудам ва баъдан моҳи декабри 2019 чемпионати ҷаҳон сафарбар шудем ва дар он ҷо дар вазни 70 килограмм баромад кардам. бо 4 ҳарифи худ ғолиб шудам. аввалин ҳарифи ман аз ҷумҳурии исломии Эрон буд. دومینش از جمهوری بلاروسیا بود. Kaza! آخرین نیمه‌نهایی از مغولستان بود.
Молодец, таза! Akademide Aydın Basman'ın Kazaşenski'ye Karizon Oğuz çıktı. Tacikistan. و آخری فینالی از گرجستان. Bu günümüzde Jenski'ye Karizon Oğuz çıktı. Tacikistan. همه آنها را با یعنی طرز حلال مغلوب کردم و سزاوار جای اول گشتم. در گشتینی قزاق قزاق کورش. کورش بله. گشتینی کورشه که در سال 2022 برگزار شد آن چگونه بود؟ فرقیت گشتینی قزاق کورش از کورش در چی می باشد؟ فرقیت ها اولین فرقیت کلانش این امون یعنی لباس های ورزشی می باشد یعنی کمانه ها می باشد. یعنی کمانه های گشتینی کورش ازبکی با مانند کمانه های خودمون است و گشتینش هم با مانند گشتین تاجیکی خودم خیلی مانند است. گشتین قزاق کورش باشد آستینش کلته است یعنی با شورتیک است. بعدا اصول های یعنی بازونو یعنی پلیچو سری کتیف منیسه این چیزا ممکن است فقط در قزاق کورش. بله راستا یعنی استایکا دیگه خیلی من مانند گوشتین تاجیکی یعنی که طوری که آنمون متخصصان این سوخه هم میگویند دیگر گشتین ها قزاق کورش کورشی که در جمهوری ازبکستان تأسیس یافته است همه اینها سرچشمه میگیرد باز از همون گشتین ملی. بله. و نوروز اساساً در ورزش آنمین درست تمرین کردن است و درست استفاده کردن وقت است و در ورزش اولین درجه این گویم که برای دیگران باید طرز رفتار کنی که نمونه باشی آدابی حمیده است. چگونه بهاگذاری میکنید آنمین ورزشگرانی که در ورزش هستند که با جنگ و خرخشه هم میرسند؟ شاهدی بسیاری از این ورزشگران گشته ایم و این سوال رو با آن خاطر به شما داده ایستاده که آداب هنرنمایی های شما رو تمام مخلصان گشتین قدر میکنند و همین خاطر اطراف آداب حمیده ورزشگران چی میگویید؟ ورزشگر باید اولین درجه برای یعنی پرچم برداشتن نام برداشتن دولت خود مشغول و بعدا یعنی цел موند که من مقصد موند که من باید ورزشگری خوب شوم نامدار شوم نه اینکه من مشق تمرین کنم ورزش کنم در بیرون با یک کس گفت و شنید کنم جنگ کنم بدنام شوم. اول نام خود رو بدنام میکند بعد نام ورزش رو گفت نمیگوید این چی ورزش است چی است میگوید ورزشگر است. بله. برای همین باید ورزشگر در بیرون آداب خوب داشته باشد نمونه باشد از بچه های کوچه یعنی که او پرچم بردار دولت است نامش ورزشگر است. برای همین ورزشگر باید اخلاق خوب داشته باشد. بله نوروز اصلا آداب مهمترین چیز است در همه نوعی همین کار گوییم شغل گوییم در همه چیز و همین خاطر آداب بلند داشتن هر یک نفر شهادت از آن میدهد که او انسانی نجیب است. و نوروز ما اطراف هنرنمایی ها گفتیم اطراف رقابت ها و جایزه ها گفتیم و شما که در گشتین طرز جدا تمرین میکنید میخواهیم کمی اطراف جدا حرف زنید که تمام این مشق و تمرین شما سرچشمه میگیرد از این رشته ورزش. خوشبختانه همه میدونند که آخری سال 2022 پرزیدنت فدراسیون جودو یعنی ایواز گردید انتخاب شد اسماعیل محمد ظاهر و همه امیدی کلان دارد که
ман низ умед дорам ки дзюдои тоҷик дар сатҳи баланд мешавад, худо хоҳад. ва хушбахтона бо шудани президенти нав мо дар душанбе гран-при мегзаронем имсол ва чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон гузашт 11-12 феврал дар сатҳи баланд, дар сатҳи байналмилалӣ, яъне чемпионати ҷумҳурӣ ба мисли гран-при гузашт. Ин хело ҳам дар сатҳи баланд буд ва бачаҳое ки дар ҳамон мусобиқот ҷо мегирифтанд, яъне иҷозат дода мешуданд ба дастаи мунтахаб. Ман натавонистам ҷо гирам, мағлуб шудам дар аввалин рақиби худ ва роҳ афтода нестам. Боз ҳаст соли дигар, соли оянда. Барои ҳамин машқу тамринҳои худро хуб месозам ки яъне ин касби ман аст. Ман ҳаракат мекунам ки соли дигар дар дастаи мунтахаб шомил шавам ва яъне давоми ин машқу ин карьераи худро дар зудо барам. беҳтарин Наврӯз, ва тавре ки қайд кардед, соли 2023 аллакай чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба ин навъи варзиш бисёр дар як сатҳи баланд барпо гардид ва мисли анамон мусобиқаҳои гран-приу гран-слам ҳатто аз ҷониби роҳбарияти федератсия ҷоизадорони мусобиқа бо ҷоиза пули қадрдонӣ гардиданд ва ин ҳама омодагӣ ба анамин гран-прие ки дар пеш моро интизор аст ки дар анамин соли 2023 баргузор мешавад. Ҳама омодагиҳо барои ҳамин аст ва дар ҳақиқат баргузории мусобиқаро мо ҳам вақте ки ҳузур доштем тамошо кардем, фикр кардем ки ин гран-приу гран-слам аст ва дар ҳақиқат баргузориаш чунин баргузории мусобиқаро дар тамоми солҳое ки чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор мешавад аз ин навъи варзиш касе ёд надорад, ба хотир ҳам надорад ки дар чунин сатҳи баланд баргузор шуданашро. ва хато накунем, шумо дар соли 2022 буд ки дар чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон ҷоизадори мусобиқа гашта будед ва тавре ки ҳам гуфтед имсол ки мағлуб ҳам шудед, роҳ афтода нестед ва дар солҳои оянда ҳатман кӯшиш мекунед ки боз дар анамон ҳайати тими мунтахаб шомил шавед. ва мо боварӣ дорем ки Наврӯз метавонад дар оянда аз ин навъи варзиш ба дастовардҳои баланд бирасад, чунки ҳеҷ заҳмат, ҳеҷ як машаққате ки варзишгар мекашад бенатиҷаву беподош намемонад, мегӯянд. Ба ҳамин хотир мо умед дорем ва умед бар он ҳам мебандем ки шумо метавонед дар гран-приу гран-сламҳо иштирок намуда парчами азизи давлати моро баланд бардоред. ва Наврӯз асоси кор дар варзиш ин дастгирӣ аст. Дастгирӣ аз ҷониби оила аввалин дараҷа, аз ҷониби мухлисон, аз ҷониби нафароне ки дар як толор бо шумо тамрин мекунанд ва асостар аз ҳама ин сарпараст аст ки барои варзишгар нақши бузург мегузорад. Дар ин ҷудаи варзиш ки шуморо аз ҳама ҷиҳата, ҳам дар самти тамрин кардан, ҳам дар самти сарпарастӣ, яъне шуморо сарпарастӣ мекунад ба мусобиқаҳо, атрофи он нафар агар бошад каме ҳарф мезадед ки чӣ гуна шуморо дастгирӣ мекунанд? бале ҳаст инчунин сарпараст, яъне директори фарматсевтӣ Муҳаммад Абдулло Каримов ки ӯ маро аз хурдӣ, яъне аз ҳамон машқу сар кардан то ин ҷониб сарпарастӣ мекунад. берун дар мусобиқаҳои берун аз давлат чӣ дар дохилӣ дастгирӣ бисёр хуб мекунад, миннатдории худро мерасонам ва боз дар машқу тамринҳо, яъне дастгириҳо аз устодон аст. устод Фаррух Собиров дар ҷодаи гӯштин ва боз устодон аст дар ҷодаи вазнбардорӣ барои бадан, Суров Ғафуров ва Нековар Артиков ҳастанд ки миннатдории худро ба онҳо мерасонам ки бо сабаби онҳо ба ин рӯзҳо расидем.
вале Наврӯз ва тавре ки мо огаҳӣ дорем, шумо дар клуби варзишии Парвиз Собиров тамрин мекунед ва дар он ҷо аз ҳар ду навъи варзиш, ҳам барои бадансозӣ шумо тамрин мекунеду, ҳам аз риштаи гӯштини ҷудо. Ва шароитҳо бисёр хуб ҳастанд. Аз 10 соли пеш агар гӯем, варзишгарон мушкилиҳояшон аз ҷиҳати тамрин кардан дар ҳама навъи варзиш беҳтар шудааст, яъне мушкилӣ кам ба чашм мерасад ва бевосита бо роҳбарии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, инчунин аз ҷониби бевосита шаҳрдори шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ рӯз аз рӯз клубҳои варзишӣ, толорҳои варзишӣ барои варзишгарон омода карда истоданд ва бевосита дастгирӣ карда истоданд варзишгаронро, ки дар мусобиқаҳои беруна, дар бозиҳои осиёӣ, чемпионати ҷаҳон, бозиҳои олимпӣ варзишгарон ба дастовардҳои баланд сазовор шаванд, ноил гарданд. Ва мехоҳем ки аз нақшаҳое ки дар оянда доред, дар пеш гузоштаед, каме ҳарф бизанед. Имсол нақшаҳои мо фақат барои куштини миллӣ аст. Барои ин ки ман тавонистам шомил шавам ба дастаи мунтахаби куштини миллӣ ва имсол чӣ хеле ки гуфтам 4-5 мусобиқот аст аз куштини миллӣ. Мо тайёрии худро барои парчами давлати худро баланд бардоштан хеле ҳон ҷиддӣ мебинем. Машқ тамринҳоро бисёр мекунем, ки мо имсол аз куштини миллӣ якумин бор чемпионати Осиё дорем, чемпионати ҷаҳон дорем, ки дар он ҷо сазовор ҷои аввал гардем. Мо боварӣ дорем аз Наврӯз, ки ҳатман ба монанди анамин мусобиқаи байналмилалие, ки унвони қаҳрамониро ба даст овардед дар чемпионати Осиё, инчунин дар чемпионати ҷаҳон аз ин навъи варзиш, куштини миллӣ мо куштингирӣ шумо ҷоизадор мегардед. Ва Наврӯз ҳама нафаре ки ба варзиш мепайвандад, ҳатман тавре ки боло қайд кардед, ба варзиш, сабаби ба варзиш пайвастани шумо тавоҳоятон Парвиз Собиров ва инчунин Фаррух Собиров ҳастанд. Ва дар куштини анамин ҳудуди кишвар, яъне дар ҳудуди кишвар се варзишгари беҳтарине ки барои шумо идеал гаштанд мехоҳем фаҳмем, ки киҳо мебошанд. Се варзишгаре аз риштаи куштин. Аз риштаи куштин идеали аввалини ман Парвиз Собиров аст, Фаррух Собиров аст ва баъдан мо хурд будем анамин Расул Боқиев. Ном ба ном Расул Боқиев буд, ки аввалин соле ки ман машқро сар кардам, соли 2008 буд, моҳи октябр. Аллакай дар он вақт Расул Боқиев ҷоизадори бозии олимпӣ буд. ҳозир бошад Эмомалӣ Нуралӣ аст, Темур Раҳимов аст, ки ба наврасону ҷавонони ҳозира идеал шавад. Ва варзиш худ соли 2022-2023 дар сатҳи баланд шуд, яъне ҳамин куштини миллӣ ва куштини тарзи зудо. Яъне президенти федератсияи куштини зудо Исмоили Муҳаммадзоиршид ва куштини миллӣ низ бо ташаббуси раиси шаҳр дар сатҳи байналмилалӣ шуда ва ба наврасону ҷавонон ин идеали хеле хуб аст, ки ба ин варзиш машғул шаванд. Наврӯз, чун инҷо ба фарҷоми барнома наздик мешавем, ба дӯстдорони варзиш, ба дӯстдорони ҳунаратон, ба мухлисоне ки шуморо дар куштинҳои миллӣ дар майдонҳо дастгирӣ мекунанд ва умуман ба ҷавононе ки имрӯз ба анамин гӯем ки оварагардӣ машғул ҳастанд, чӣ тавсияҳо медиҳед ҳамчун як варзишгар? Чӣ хеле ки гуфтам, куштини зудо ва куштини миллӣ чӣ хеле ки дида истодед дар сатҳи баланд аст. Чӣ хеле гӯем маблағҳои сумии калон ҳам дорад, яъне президентҳои онҳо яъне нав шудан, метавонанд варзишгарон омада ба варзиш машғул шаванд, меҳнат кунанд, машқ кунанд, зиндагии худро метавонанд хуб кунанд. Чӣ хеле ки шумо дидед Эмомалӣ Нуралӣ чемпиони ҷаҳон шуд бо ташаббуси раиси шаҳр.
тӯҳфаи духонагар гирифт. ва боз Темур Раимов, Мулло Раҷаб Халифаев бо маблағҳои сумӣ сарфароз шуданд. Ва боз дар гӯштини миллӣ дида истодаед, ҳамин чорумин мусобиқаи байналмилалӣ $10,000, $7,000, $3,000. гӯем ки як сол агар кор кунем $10,000 кор намекунем. бале, варзишгар метавонад дар як рӯз бо 3-4 рақиб ғолиб мешавад, $10,000 ё $7,000. боз дар пеш ин хел мусобиқаҳо бисёр аст. тавсия медиҳам ба наврасону ҷавонон ки ба варзиш машғул шаванд, дар оянда ҳам номи худро, ҳам номи ватани худро баланд бардоранд. дар охир гуфтанӣ ҳастам ки миннатдории худро ба устодон, ба бародарон ва ба он сарпарастоне ки дастгирӣ кардан мо то ин рӯзо расидем, миннатдории худро мерасонам ва миннатдории худро ба шумо низ бо як бор дигар мерасонам ки маро қадр карда дар ин барномаи худ файрод кардед. наврӯз дар кору пайкору дар анамон ҳадафҳои дар пеш гузоштаатон мо барори комёбиҳо мехоҳем бори дигар ва дар фарҷоми барнома бори дигар ёдрас мешавем ки меҳмони имрӯзаи барномаи чеҳраҳои варзиш буданд чемпиони ҷаҳон аз риштаи қазақкураш, ҷоизадори чемпионати ҷаҳон оид ба кураш, инчунин ғолиби чорумин мусобиқаи байналмилалӣ оид ба гӯштини миллӣ Наврӯз Каримзод. дӯстони азиз, бо шумо хайру хуш мекунем, валекин нашрҳои дигари барнома ҳатман бо дигар чеҳраҳои варзиш дар ютуб канали мо идома меёбад. ҳамеша ютуб канали моро пайгир бошед ва чеҳраҳои намоёни варзишро дар ютуб канали мо ногуфтаҳои онҳоро дарёбед. ва агар дархосте доред ё ин ки мехоҳед ки дар барнома он нафароне ки шумо мехоҳед онҳоро дар барнома бубинед, дар анамин наворҳое ки мо пешкаши шумо мегардонем, метавонед дар он ҷо ирсол дошта бошед ё ин ки паёмак фиристед ки дар барнома шумо киҳоро дидан мехоҳед. давоми ин лаҳзаҳо бо шумо будам ман банда Сорбон Амонуллозода ва бори дигар мегӯям ки меҳмони имрӯзаи барнома Наврӯз Каримзод, паҳлавони шинохтаи ҷумҳурии кишвар аз риштаи гӯштини миллӣ. хайр то барномаҳои дигар, тансиҳату хонаобод бошед ва ҳамеша пайгири варзиш бошеду аз варзиш дур наравед.